Пари-матч. Официальный партнер Ювентус. Играют они. Побеждаешь ты. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Тамошобинони азиз, як ахбороти нав дастрас намудем оиди талаботҳои нав барои вуруди шаҳрвандони Тоҷикистон ба Федератсияи Россия шурӯъ карда аз 1 сентябр. Ба ҳамаи шумо як чиза хотиррасон мекунам. Шахсиятҳое ки мехоҳанд моро дастгирӣ кунанд, силкае ки дар комментария закрепит кардагиай, бидроин ҳамун силка регистратсия кунед ва аз тарафи шумо як дастгирии бениҳоят хуб мешавад барои мо. Шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон ки азми сафари Русия доранд, бояд аз барномаи мобилии саёҳат бе беморӣ истифода баранд. Қарори дахлдорро ҳукумати Федератсияи Русия аз 1 сентябр ба эътибор медарорад. Ширкати софсавдо барои зиёд кардани риш ва ё барои зиёд кардани мӯи сар ва ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ва ё барои зиёд кардани қувва ба шумо ёрӣ мерасонад ва инчунин дороҳои варзишӣ, протеин ва гейнерҳо бо нархи арзон. Дастсафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия дар муддати 5 соат карда мешавад. Аз номи Юристиҷей муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. Ва ин талабот ҳамчунин ба шаҳрвандони Арманистон, Беларусия, Қазоқистон, Қирғизистон, Туркменистон, Узбекистон ва Ҷумҳурии Тоҷикистон дахл дорад. Ва ҳангоми убури сарҳад бояд рамзи QR-кодро бо натиҷаи таҳлил нишон диҳанд. Дар ҳамин ҳол талаботи нав нисбати шахсоне ки аз кишварҳои сеюм тавассути қаламрави ин давлатҳо меоянд татбиқ намегардад, ба шарте ки онҳо натиҷаи манфии санҷиши ПЦР-ро пешниҳод кунанд. Қайд карда мешавад ки маълумоти кӯдакон ва пиронсолонро ки смартфон надоранд метавонанд дар як замима дар як дастгоҳ ҷойгир кунанд. Бо диққат гӯш кунед, содда карда мефаҳмонем ҳамаша ба шумо, яъне шахсиятҳое ки бо таърихи давлати сеюм ба Федератсияи Россия рафтаниянд. Мисол аз Ҷумҳурии Тоҷикистон, Узбекистон мераванд ва баъд аз Узбекистон ба Россия билет мегирану мераванд. Барои ин шахсиятҳо тааллуқ надора ин чиз, вале агар ки ПЦР тест гузаштагӣ бошаву дар дасташ ҳамун коғаза дошта бошад. Ва инчунин қайд кардан мумкин аст ки шахсиятҳое ки кӯдакҳо ва пиронсолоне ки телефон надоранд метавонанд ки ба телефони падар ё ки модари худ ҳамун шахсиятҳое ки ҳамроҳ мераванд ҳамаи маълумотҳоро дар як телефон ворид кунанд. Мисол мегирем, агар шумо ами приложенияро скачат мекунед, номи приложения дар экран озу мебирояд ва суратшам мемонем дар экран бубинед, амира скачат мекунед ва дар уҷа вибр мекунед. Шумо дар шумо рекомендовад мекунад балницаҳое ки шумо мерен ПЦР тест меспоред дар онҷа ва шумо яке аз ҳамун балницаҳои наздиктаринтон интихоб мекунену мерен дар ҳамунҷа тест меспоред ва дар ӯ балница шумо ки тест спориден аз ҷониби ҳамун балница ё ки клиника ба шумо QR-код метиҳанд. яъне QR-код барои анамин санҷиша бироварданай. Вақте ки QR-кодтон доданд, баъдан шумо аз клиника ки биромаден, аму приложенияда паспорти худтона сканироват мекунед. Паспорта ки сканироват карден, бо додани ҳамун QR-код ҳамаи даниё дар ҳамун приложения мебирояд. Баъдан ки шумо ба аэропорт мерен, яъне ба фурудгоҳ мерен, аз дохили ҳамун приложения метавонед ки ҳамаи маълумотҳоро нишон битиҳед, яъне ки дигар ба мисли пештара коғазтон наметиҳанд, аз ҳамун клиникаву QR-кодтон метиҳанд. Вале шахсиятҳое ки агар телефонҳои интернет доштагӣ истифода намебаранд ё ки смартфонҳо надоранд, ӯ шахсиятҳо ба мисли пештара ҳамун ПЦР яъне бо тавассути коғазӣ бигиранд, хубтар мешавад. Ва ногуфта намона як чизи дигар ки ин приложенияро шумо метавонед ай Play Market телефони худтон скачат кунед ва чӣ хеле ки мо гуфтем ҳамун чизоро амал мекунед, дигар ягон роҳи қинӣ ва мушкилӣ надора истифода бурдани ҳамин приложения. Бародарони азиз, ба ҳамин видеомона ҷамъбаст мекунем ва агар ягон саволи дигар бошад дар комментария саволотонро бинависонед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.